Агар ки духтар дар синни 10 солагиш ҳоло ҳам ки духтар боша, значит ки ӯ на ҷиян дора, на тағоӣ дора, на ака дора, на дудар дора. Охай ҳамешам хуш намекарден мешид. На ота. Ну нахер. Отец. Ма и кор официально буд ва аз и налог мегирифтанд. Анаиш бо даҳшатнок тарак мешава камтар дига. Дар Рими қадима сабаби основноиш и ба бародар чиқе ки ман дар як видео гуфтам, бародаре ки мо пеш хабаргирӣ рафтем, бахтовар Сафаров, мо бародар дар канал кушудагем, бародаро дастгириш кинен, кам тарак подписчики дигааш намераса ки эфириш гирён шава. Ҳар як каси шумо ки замира дестем бидроин ами одам просто обуна шин то ки эфири ами бародар гирён шава. Бародаро хитон як бор тасаввур кинен ҳаёти амура ки бешора фақат дар ҷогае эфири шӯй шава, бо як эфири мебура қайтон чақчақ мекуна, бо хеле вақт хуш мешава, беҳтарин кор мешава ба фикрам бародаро. ссилкаш дар подсказка ва дар описанияи видео аст, ссилкаи каналаш бахтовар Сафаров дар ютуб. Бародаро мада салом алейкум. Видеои пешина дар бораи якчанд намуд култураҳои Хиндустон буд ки хеле ҳам хайриёдӣ буданд ва бисёри бародаро да маъқул шид. Ами хотир марҳамат бародаро, дим частиш и частиш бо безеби бадай огоҳӣ кардам. Касе ки видеои пешинара дидаги нестай, дар подсказка ссилкаш мебуроя, метавонем бидроен тамошо кунен. Албатта ки баъди видео касе ки дида боша молодец. Ба наздикӣ бародаро бои Конор Макгрегора ва дар комментария ссилка закрепит кардагия. Ба ҳамин ссилка метавонем бигзанем, регистратсия кунем ва агар угадат карда бутонем мисол кадом ҷанговар мезанем, мисол бои Конорда, шумо метавонем ки дар бурди ҷанговаро сум кор кунем. Бигзанем ба ссилка регистратсия кунем ва фаромӯш накунен промокоди канала истифода барен. Агар якм бор регистратсия кардаиста бошен, бонус метавонем ба даст биёрем. Ва ҳозирам бародаро дар канали мо конкурс рафт тестай, билето буч дидаги нестай, буч шава розыгриш сар мешава. Маълумот дар бораи конкурс ки чӣ гуна одам ба 590 рубл метавона ки соҳиби Мерседес сеҷка шава, метавонен дар охири видео маълумота бигирен. Сар мекунем видеоро. Тайёрен? Чой, пой, кофе, чӣ мехӯрем? Шумо ман намедонам. Тайёр кунем пештондаву качпавлои розпавлои бизанену рафтем. Ва имрӯз бародаро асосан гап мезанем дар бораи фоҳишоҳош ки дар видеои пешина нисбати рақами ман якчанд бародар гуфт ки бародар мисол ман гуфтам дар ҷои якма мегира аз ҷиҳати фоҳиша доштанаш ва баъзе бародаро гуфтанд ки 6 миллион бародар кама. Яъне ки бародаро ман дар онҷа хуб қайд накардам ки 6 миллион яъне ки официальния, то ест ки официально медонанд ва ҳамеро зафиксироват кардагиам. ҳамаи мо медонем ки и кори нестай ки ӯро официално ҳама бидонанд. Мисол агар 10 та фоҳиша боша, официално ай 3 каси ҳам бохабаранд, ҳам 3 касишам ба ҳазур мумкин. Яъне ки фаҳмидест на бародаро, шумораи аслиш и вообще даҳшат мешава. Ва чӣ хеле ки гуфтем бародаро, и кишвар аз ҷиҳати фоҳиша дар ҷаҳон ҷои якма мегира ва одамое ки дар ҳамин соҳа мешава соҳа бигӯем, ну короче дар ҳамин система кор мекунанд. бале тоба кунем бародар, ҷош ҷои тобае. Ай 12 сола сар мешава. Ай 12 то 35 сола ба ҳисоби миёна мумкин ки поёна болам мутаассифона боша. 50,000 одамо, яъне ки аз услугаҳои ҳамин хеле хизматрасон ё хизматрасон гуфта мешава ё ки намедонам, истифода мебарам. 50,000 одам. Анаки бародаро шама дар шумо мегзорам ки угадат кунен ки 50,000 одам дар чанд муддат, дар як моҳ, дар як ҳафта, дар як сол 50,000 одам. Ба фикри шумо оз просто пауза кунен, честно бародаро бинависен ки ба гуфти шумо 50,000 одам аз услугаи ҳамиё истифода мебаранд дар чанд муддат. Пауза кунен нависен. Ба фикр мекунем нависонде дар як рӯз бародаро. Пиздец. яъне ки ҳар рӯза 50,000 одамӣ истифода мебаранд аз услугаи в общем инамиё ва бештари одамое ки ҳамин услуга истифода мебаранд аз Бангладешу Непаланд. Сабаби аслӣ ки дар ҳамин намуд хизмат намедонам бародаро чӣ бугум, просто ҳар ду фоҳиша гуфтан как-то ниче биёха хизматрасонӣ бегӯем, шаира хизматрасонӣ ҳам гуфта намешавад. В общем, сабаби асосие ки дар ин намуди хизмат короче давай рафтем хизматрасонӣ диққати кӯдакоро ҷалб кардан дар чие? Бештар сабаби якмаш расму оинои ҳамин халқай ва корҳои ира намедонам чӣ хелака бугӯй расму оину корҳо ва ҳамаи иддои чизои
баъзе идои динӣ. Че, ебанутый, что ли? Ваҳшат, даҳшат, ваҳшат. Забонма печин тондым. Вообще даҳшат шуд ку. Яъне ки дар районҳое кушоде ҳастае ки мисол чандо ҳазор оилаҳо зиндагӣ мекунанд, девадаст мегӯям овора. Дар як сол як бор як ид доранд, иди богиняи Ренука, яъне богиня в общем бародаро ё чи хеле ку худоошон масалан ҳайкалай, бо ҳар ҳайкаливо мисол ҳар гуна худо доранд, ё в общем и системашон агар гап зани хеле дурударозае ва як сол ва дар як сол як бор ҳами ида ҷашн мегиранд ва дар ҳамин ҳолат бисёри духтарро ҷалб карда мешаванд ва албатта ки далши кори во фоҳишагӣ мешавад. Сабаби аслии ин намуд рафтори падару модарон нисбати кӯдакҳои майдаашон албатта ки и камбағалие, қашоқие ва бисёри мисол халқи иҷа дар шаҳр зиндагӣ намекунанд, дар қишлоқҳо зиндагӣ мекунанд. Сатҳи пасти зиндагӣ падару модарро маҷбур мекунад ки то ҳамин гуна натиҷа хулоса бароранд ай худшон ва ҳамин хел кора бикунанд. Кӯдакҳоро ай майдаакишон як канал аст ку чӣ хел мегуфта камера худризоӣ мекунанд, яъне ки худшон намекунанд, ай тарафи модарошон. шумо дар вақт бародаро камтар ба худ биёен, тарое ки хеле информатсияро шунавидан хеле шокай, неки ҳами хеле информатсия ҳастай бародаро. яъне ки ай майдакишон кӯдакҳоро тайёр мекунанд, тезтар яъне ки тайёр шаванда ба ҳамин кор. Сабаби дигараш ки духтарода ки хуб хов раванд, ховашон ховшон бара ва мардак бачаҳода барои чӣ мекарданд ки мардак калон шаванд. Дар бораи параллелни мир ки мегем бародаро, оина параллелни мир хай считаете, что дар бораи параллелни мир ма видео кардистам. вообще ҳозир ман мавзӯъ дар бораи шумо гап задистам бо камтар читара кардам. Ман вақте ки маълумот ҷамъ мекардам дар бораи ҳамин кор, и вообще як шок буд. алоқаи ҷинсӣ кардан байни хешу таборӣ дар Хиндустон ҳамин қадари кори оддие ки мешава ҳолатҳое ки байни мисол амакию тағоию ҳамин хел ҳолатҳо мешава ки в общем мегиранд якдигаришона. апаву хоҳарои двоюроднишона мегиранд як дахмонам хеле возможно ҳозирам мумкин бошад ки духтари холаша мисол двоюродни духтари хола, духтари амаки, духтари тағау амма и хоҳари двоюродни ҳисоб мешавад. Мисол ҳозир хмонда қонунқати мумкин нест. Ҳиндустонда ҳастаи кор ва як матали кӯҳнаи ҳиндигӣ ҳастае ки агар ки духтар дар синни 10 солагиш ҳоло ҳам ки духтар боша, значит ки ӯ на ҷиян дора, на тағоӣ дора, на ака дора, на дудар дора. охай ҳамешам куш намекарден мешид на ота. Ну нахер. Отец. Як вақтҳои титули ҳамин профессия европейцову американцода як чизи башараф метофтад ва барои муҳориба мекарданд дузандову парикмахерову ошим дигаро, яъне қариб ҳама. Неки соли 1888 Кипинг як расказ менависад ки дар ин расказ одамое ки аз солҳои қадим дар ҳамин соҳа кор мекарданд дар бораи ҳамон нависондагӣ буд. яъне ки фикр кунем бародарон, ҳозир шумо метавонед тасаввур кунед ки мисол ягон нависанда ё ки ягон шоир дар бораи ҳамин хел чизо хеза китоб нависанд. ане ки ӯ вақт чӣ ва карданд? барои он хотири бародаро ки ин кор сум меорад ва ин кор дар солҳои қадим ҳозир ҳамин хел историёро кофтан, ҳамин хел маълумотро кофтан бародаро аҷоибиш дар чие ки ҳозир бисёри одамои мо мегӯянд ки мақсад дунё ҳозир нав безеб шудагие, ҳозир ҳамин хел коро ҷазирӣ рафтистае. а фикр кунем бародаро ки дар анамо хел солҳои пеш ҳисобида мешид ки и як кори мисол чӣ хел бугум ки мисол занакое ки намехоҳанд ки бираванд полияда пахат кунану ягон кор бори дигар кунанд, дастошонро ҷазир кунанд, куни дегида дастошон сиёҳ нашава, ҳамин хел корда заниматсия мекарданд. вообще наоборот шид, ама переворот шид. ва ҳатто бародаро дар Рими қадима ин кор официал набуд ва аз ин налог мегирифтанд. анакис шумо сравнит кунед вақтҳои пеша ба ҳозиранаки бисёр одам мегӯянд вақти пешта ин гапон набуд.
ҳозир шумо фикр кунед наоборот ҳозир мисол бисёр ҷоҳо ин кор запрещено официально нест, а у вақт буд ва налог мегирифтан. Марҳамат бира кор ки чӣ коре мекунӣ, мода налог бутешид. Эпати. Ва не ки агар ҷамо савол ба миён биёрем ки майли хай мисол ятанем тай ба хоҳиши хушон туда судаш, но основной массаи занакое ки мисол ба ҳамин роҳ мерафтан чӣ гуна мерафтан, анаиш бо даҳшатнок тарак мешава камтар дигар. Дар Рими қадима сабаби основноиш и ба ғулом афтидан буд, яъне ки ғулом мешидан аввал ва даромади асосии ғуломо и ширкатҳои ҳарбӣ буд. Агар шумо тасаввур кунем бародаро, дараҷаи озодии духтароро ки дар вақти ҷанг вора асир қабидан. Дар инҷа бисёр намуд духтаро буданд, то ҳатто арабора одаме ки мисол ғулом дошта, ё ки метавонист ӯро ба қамчин бизана то мурданша бикшаш, ё ки ягон каса туфаш кунад. Ака фаҳмидем то кадом дараҷара во озодӣ доштанд. Хиди фоҳишагӣ дар Рими қадима хеле ки гуфтем официально буд ва налог меспоридан. Ва аз анамиҷа як миф меояд, яъне ки информация на он қадар дуруст, типа одамо фикр мекунанд ки масалан свободна будан ва худшон озод интихоб мекардан, ҳамин профессияра, ҳамин кора мекардан, налог меспоридан, мегаштанд. Не бародаро, фикр кардем ки изначально мисол чӣ гуна изанако дар фоҳишагӣ меғалтиданд. Мисол асир меқабиданд, ӯро мефурӯхтанд, ғулом мешиданд, ба ғуломора як кас намефурӯхтанд, ҳамин хел одам мегирад, ин қазана ки бисёра чикор мекунанд, мегирифтанд, ҳамин хел кор мекарданд, баъд сутинёр мешиданд. Ва дар баъзе храмои Хиндустон мегӯянд ки то ҳозира мумкин аст ки идиваддасира вобихӯрӣ, яъне ки аввал гуфтем ки чӣ гуна одамон. Ва дар вақташ чӣ қадар ҳамин гуна одамо дар ҳамун храм бисёр мебуданд, ҳамун қадар у храм мисол зуртар метофт. бале бародаро, нито нафаҳмидем, храм бо отчёти УНЛ дар соли 2018 кӯдаконе ки ба ҳамин кор машғуланд 500,000 ба қайд гирифта шудага. метавонед тасаввур кунед бародаро? Бинем хеле даҳшат бародаро, хитона нигоҳ кунед, айн хеле ҳолато дур бигирен хитона, урусо як чӣ доранд ку преждупреждён, значит вооружён. И мисол маълумот барои ҳамое ки шумо ҳамихе чӣ дур бошед. И ҳамаи ҷиҳати диниш зарар дора, ҳам аз ҷиҳати медицинскиш, ҳамин одаме ки дар ҳамихе коро мақсад ҳаст. хитона нигоҳ кунед бародаро, саломатиона нигоҳ кунед, обод бошед то видеоҳои оянда. Ва бародаро мегзарем ба конкурс. Касе ки намедона озима мефаҳмонум ва пешакӣ мегум бародаро, пеша информатсияро дар бораи конкурс гуфтанд ки ҳар кас ҳар чӣ менависад бародаро, и конкурс ихтиёрӣ аст. Мисол дар канали мо чун ҳар вақта видео рафтаест ва параллелна конкурс рафтаест. Касе ки жиланка дора, хоҳиш дора, метавона иштирок кунад дар конкурс. Касе ки намехоҳад, метавона иштирок накунад. Конкурс ихтиёрӣ аст. Касе ки иштирок мекунад, интизор мешава аканчани конкурс, яъне ки покиза мо билетҳоро буд кардем, баъд розигириш сар мешавад. Ва бародаро пеш аз билета харидан як решение конкретни дабиен ки масалан ҳамон қадар ғайрати дори ки 590 рубла мақсад рисковат кунӣ. Барои чӣ гуфтесам ай гапа ки билет возврат намешавад. мисол конкурс агар дарозам бикаша, калтам бикаша, фарқ надора, билет возврат намешавад. яъне ки билета хариде, интизор мешавад, охири билетора мо буд кардем, розигириша сар мекунем. иш муҳим аст бародаро. Нархи билет 590 рубла. як одам чанqa билете ки мехоҳад метавона бихара. Дар конкурс чӣ иштирок мекунанд? Мерседес сечка, як Opel Astra F Sedan, як Daewoo Lanos, як квадрокоптер Phantom 3 профессионал, 10 телефони Samsung Galaxy A50. 3000 билет ҳай, як билет 590 рубл месад. як одам метавона ки чанд таи фораша бихара, фарқ надора. тарзи иштирок кардан, яъне харидани билет чӣ гуна аст? номерое ки дар рӯи экран дестен, номерои картаи Сбербанк. шумо чанд билете ки мехоҳем бихарен, ҳисоб мекунед, общий суммаш мисол 1 та харидани бошен 590 рубл, мисол 10 та харидани бошен, ҳисоб мекунам хе чанд общий сумми билетотона дар ҳамин карта мегзаронен. чекша скриншот, яъне ки сурат мегирен, номерои телефоне ки дестен дора Телеграм, WhatsApp. сума гузарондани суми билета, чекша дар ҳамин номер роӣ мекунен. баъди чека роӣ кардан дар поёнаш менависен ки билет ба номи ки бояд оформид шавад, ному фамилияи ҳамон одам ва рақами телефонтон. ай ӯ тараф билета шумода метанд, яъне ки дар билет нависондагиан ному фамилияи шумо, рақами телефонтон ва номери билеттон. шумо интизор мешен буд кардани билетора ва тамом. шумо иштирокчии конкурсен. вақти билето покиза буд шид, конкурса разиград мекунем. дар насибтон боша соҳиби ягон таи ҳамин призо мешавед.
میشین. اینم خیلی برادرها. و یک چیز دیگه برادرها، وقتی که شما چک کارایی میکنین ممکنه که شما در دیرتر جواب بدن. برای که مثال آدمی که بلیت مینویسه روزانه او هم بلاگر سیومکا داره، یک کار زندگیش یک چیز دیگه شده داره، ممکنه که دیرتر جوابشو بگردونه. شما ده حالا نشین، تشویش نکشین، به یگان چی دم بدم زنگوات نکنین. چک کارایی کردی، نام فامیل ترایی کردی، انتظارش حتما رقم بلیت دات میده. ویدیو نو انتظار میشیم. همه خیر تا ویدیوهای آینده.